Алейкум, донишҷӯи ғариб ки ай ватан дуранд, ба ӯ дили дарида. Салом алейкум, касое ки моро тамошо мекунанд, рӯпарутон ҳузур дора бошон қатитонум. Салом алейк ҳама дар респект, касе ки дастгирӣ карден қатима истен вестен, ҳаматон да салом, ҳаматон да калом. Ай дуруи дур ба шумо ғарибу ай Тоҷикистон. Иншолло ки раҳо ба қарибӣ ҳуй меша, дари дили шуморам иншолло скоро ҳуй меша. Ҳама ба қарибӣ бо мехӯрем дар ватан, дур мешава дарди ғам, дур меша алам ҳамватан. Ман ина ғарибам, мегатда салом алейк, ман туда бо қарибам. Брати ман, зинда бошӣ дар ҷое ки ту набошӣ. Ҳама вақт як чӣ мегӯем ки саломат бошӣ. Мо ту гуфта ютуб медроем, зинда бошӣ, шери нар, шери нер гуфтесам вақту. Бачако, иқавақ хай павза мекардем дар реп, реп каме бромад. Шонча ховай оли. Мақсад студия кушодем. Дина реп партофтем, то имрӯз реп мепартоем, пага реп мепартоем. Идофарка бовар ки баъд дар комментария мезанед, зайбат кард, як рӯз реп мепартоем, беқарждат кунем. Конкурс родной кублетон, ба худам конкурс накин сарм вайрон мешавад. Алам ки як дар инами дофа, агар ман инами эфир дар 729 кас тамошо дора, ваъда метам ки инами конкурсро ман бигзаронам, агар ки Худованд розӣ боша. Обод медиа, салом алейкум, брат. Агар Худованд розӣ боша, агар мо ҳами конкурса гузаронда битонем, ҳаматон дар аввал ваъда метам ки инами аввал охирон конкурси ман дар ютуб мешавад. Ина тавба гӯшӣ кашидам, ӯ қагапе ки мешунавӣ, ба худо зря мо ҳами конкурса мондем да. Ну, ман на конкурс мекунам, на конкурс реклама мекунам дига. Неки ҳамеша ба худо қарз қабула кардем, мошин пошинора гуфтем, ака як бало кунем, шерои нар дастгирим кунем, бигирем билетора. Ҳазор раҳмат, братанш. Акай шон шонча ки ҷода шонча ховай. Нашод шонча, дина як фристайли зур съёмка кардем, типа дис да нигеро бигем. Пага насиб кунад, худо меброя. Имрӯз соати 6. Эй, блин, читали телефон. Имрӯз соати 6 ба вақти Тоҷикистон, соати 4 вақти Москва қатӣ клипи рекл мерава, соати 9 ба вақти Тоҷикистон реп мерава, пага соати 6 вақти Тоҷикистон фристайле ки дис нангеро шудагиай, ӯ мерава қатӣ шонча совместный фристайл. Бовар конкретно шавай, боварӣ дорум маъқултон мешава. Бо соати 9 пага реп мерава, бо рӯзи дига ҳаракат мекунем. Ҳо, диси шахера дидам, рӯзи дигашам ҳаракат мекунем. Хай ҳаракат мекунем ҳар рӯз, дар як ҳафта дута ё сета рептон партоем. Качество камерат безеб чун, братан, iPhone X ай охи. Я минут, бачо, ма кондиционерам ону ки чота гарми бад шудем. Конкурса, бародаро, чӣ дорем? Ята Мерседес сечка дорем, ята Мерседес компрессор дорем. Баъд бо чӣ дорем? Ята Nexi дорем, ята Opel Hatchback дорем, 20 телефон дорем. Баъд XBet қади гап задем, бояд як мошини дига бо XBet добавить кунам рӯзҳои наздик. Конкурс агар хай аввалаш Худованд худаша ку, хай дастгирӣ кунем, мегем ҳамин мо таваккал ба худо чанд қайшава билеторо бутам накунем, ҳамин мо ҷамъбаст кунем, ҳамин вақт чақи конкурс халосам ку, ба худо дили ҷигар мо мехӯрам. Нархи билет 1000 рубл, бачаҳо. Уборка намекунед студиятон. Куҷоша, братан, ту куҷоша дидести чирка ки ман худам наметавонам созда камера? Шон реп дар бораи Насиба Бокай мехонем. Имрӯз як репи зур меброяд, дуои модар. Биё хай камтар шамонам гӯш кунед, бачако. То есть қадри модар. Шамре қадри ишқ. Оча чашмои тарет, мӯҳои сафеди сарат, ягон қадре накард барои бачаи беақл. Доча суҳбати хамат, рӯи пири ожангат, ягон қадре накард барои бачаи бенангат. Намози набуд пушти падар, вақти намози бомдод маст овардан шаб пушти дар, маст ишқ шидам. Ҳам наарзиду пеши рӯш чодар кашид. Куҷо даю вақте ки бедуои модар биёяд? Куҷо даю вақте ки бедуои модару шодай? Мардум зори хоки пою. Чао ча зери хоб беиш гуфта қадри такади таги по пацаной дом хизмати ё чаканантаю у даст ба дастаи сад кас бидати тоқаю. Биё, бас, ҳамин қашоз агар ҳамаша бумонем, шумо бегаи ждать чи намекунен. Баъд нашод нави шахери ҳама гапора гуфт. Дига ман чӣ бугум? И реп ҳоли набуромада, и реп ҳами бега соатҳои 9 мебуроя.